ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар доираи омодагиҳо ба фасли зимистон ҳамасола аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои саривақтӣ андешида мешавад. аз ҷумла барои омодагии соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии мамлакат ба давраи тирамоҳу зимистон аз моҳи апрели соли ҷорӣ қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба тасвиб расида барои амали созии он дар сартосари кишвар аз ҷумла шаҳру вилоятҳо тадбирҳои муҳим андешида мешавад. дар ин замина дар вилояти Хатлон оид ба зимистонгузаронӣ ситоди ҷумҳуриявӣ доир гардид. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид аз вилояти Хатлон. дар ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба омодагӣ ба фасли тирамоҳу зимистон масъалаҳои сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти вилоят баҳри фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 захираи саривақтии маводи озуқаворӣ, сӯхт ва дигар масъалаҳои ниёзи аввал баррасӣ гардид. дар ҷаласа роҳбарияти вазорату идораҳо, масъулони соҳаҳои хоҷагии халқ, роҳбарияти вилоят ва шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. муовини сарвазири мамлакат Усмоналӣ Усмонзода аз рафти иҷроиши бандҳои қарори номбурда дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ёдовар шуда, оид ба камбудию мушкилоти ҷойдошта вобаста ба маблағгузорӣ барои харидории маводи сӯхт, захираи маводи ғизоӣ ва зидди лағжиш, инчунин доир ба сари вақт анҷом додани маъракаи ваксинакунонии сокинон ва пешгирии бемориҳои мавсимӣ ибрози андеша намуд. дар радифи баррасии сатҳи омодагиҳо дар соҳаҳои иқтисодиёт ҳамчунин масъалаи омодагии муассисаҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, фарҳанг, нақлиёт, хоҷагии манзилию коммуналӣ, раёсатҳои тоҷикматлубот, ҷамъияти саҳомӣ, кушодаи шабакаҳои барқӣ ва ғайраҳо мавриди таҳлилу омӯзиш қарор гирифт. баъди ҳисоботи намояндаи вазорати рушди иқтисод ва савдо оид ба вазъи омодагии соҳаҳои хоҷагии халқи вилояти Хатлон ва камбудию норасоиҳои дар ин самт ҷойдошта, раисони 25 шаҳру ноҳияҳои вилоят сабабҳои сари вақт иҷро нашудани бандҳои гуногуни қарори мазкурро дар шаҳру ноҳияҳо шарҳу тавзеҳ доданд. тавре ки раиси комиссия оид ба зимистонгузаронӣ дар вилояти Хатлон изҳор дошт, то имрӯз дар соҳаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 12534 тонна ангишт, 25012 метри куби ҳезум ва 56837 литр сӯзишвории дизелӣ ва дигар воситаҳои гармкунанда ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз иҷроиши захираи ангишт 96%, ҳезум 94 ва сӯзишвории дизелӣ 85% таъмин гардида, имрӯз аз 281 дегҳои буғӣ 169 адади он фаъолият дорад. дар мавриди иҷрои нақша чорабиниҳо дар соҳаи тандурустӣ бахсус ваксинакунонии аҳолӣ, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қайд намуд ки то имрӯз ба вилояти Хатлон 1,828,457 вояи ваксина ворид гардидааст. гуфта шуд ки масъулони соҳаро мебояд ки корҳои фаҳмондадиҳиро миёни аҳолӣ пайваста доир намуда таваҷҷӯҳи мардумро ба моҳияти гирифтани ваксина бештар ҷалб намоянд. дар идомаи ҷаласа раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода оид ба рафти иҷрои нақшаҳои пешбинишуда иттилоъ дода изҳор дошт ки вобаста ба дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иҷрои нақшаҳои солона аз ҷумла омодагии соҳаҳои хоҷагии халқ ба мавсими тирамоҳу зимистон, захира намудани маводи ғизоӣ барои 2 соли оянда, сари вақт анҷом додани кишти тирамоҳӣ дар вилояти Хатлон тадбирҳои муҳим андешида мешавад. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, вилояти Хатлон, барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 11 феврали соли ҷорӣ дар мамлакат озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор гардида, дар он то имрӯз зиёда аз 300 000 нафар намояндагони касбу кори гуногун иштирок карданд. даври ҷанбасии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар шаҳри Душанбе доир гардид ки 13 декабр ғолибон муайян хоҳад шуд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Баҳодур Истам. дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ки дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон сурат гирифт. зимни сухани ифтитоҳӣ муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Саториён изҳор доштанд ки дар партави сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли сеюм аст озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор мегардад. таъкид гардид ки ба василаи озмуни мазкур ҷомеаи кишвар новобаста ба сину сол
ба мутолиаи китоб таваҷҷуҳи зиёд зоҳир намуда барои хондану аз худ намудани мероси адабию илмӣ ва бо ин роҳ мусоидат дар ташаккули маънавиёт, тафаккури badеӣ ва завқи зебоишиносии хеш саҳми муносиб мегузоранд. тӯли 3 соли охир озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон аз ҷумла тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун доир мегардад. озмуни мазкур аз рӯи 5 номинатсия адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти ҷаҳон ва эҷоди назму наср баргузор мешавад. тибқи ҷадвали баргузории озмун рӯзҳои 2-5 декабр хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ, 6-7 декабр донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, 7 декабр аспирантону докторантон ва ходимони илмӣ ва адабии муассисаҳои илмӣ ва эҷодӣ, 8 ва 10 декабр омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун вобаста ба номинатсияҳо иштирок хоҳанд кард. ҳамзамон озмун барои довталабони номинатсияи назму наср рӯзҳои 11-12 декабр ва барои довталабони шоҳҷоиза рӯзи 13 декабр доир мегардад. дар даври якум ки дар маҳалҳо, деҳот, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигар ташкилотҳо баргузор гардид, зиёда аз 300 000 нафар иштирок намуданд. дар даври дуюм ки дар марказҳои шаҳр ноҳияҳо доир гардид, 23 045 нафар ва дар даври сеюм 2981 нафар ширкат намуданд. дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст 510 нафар иштирок доранд. дар рӯзи аввали баргузории даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти ҷаҳон ва адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ 245 нафар ширкат намуданд. ба василаи баргузории озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст тӯли 3 соли охир шумораи зиёди наврасону ҷавонони соҳибистеъдоду болаёқат муаррифӣ гардида, ҷалби қишрҳои ҷомеа новобаста аз сину сол ба китобхонӣ ва аз худ кардани порчаҳои назму наср бештар гардидааст. имсол ба фарқ аз 2 соли қабл шумораи хоҳишмандон бо як завқи баланд барои ширкат дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст хеле зиёд буданд ва ҳар як нафар ҷиҳати сазовор шудани ҷои ифтихорӣ номгӯи васеъи асарҳои адибони классику муосир ва ҷаҳонро мутолиа намуданд. муддати 3 сол аст ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам имом Алӣ Раҳмон, озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор гардидааст, ки мо насли ҷавону наврас метавонем дар ин гуна озмунҳо ширкат варзида сатҳи маърифатнокии худро баланд намоем ва дониши худро мукаммал намоем. ин озмун сабаб гашт ки садҳо миллионҳо нафар китобхон шаванд ва рӯй ба китоб орам. албатта ин натиҷаи хуб аст. ман дар номинатсияи адабиёти муосир иштирок варзидам ва таъссуроти ман дар ин озмун хеле хуб мебошад. ман ҳамагӣ 11 роман, 12 повест, 30 ҳикоя, 2 очерк, 7 новелла мутолиа намудам. китобхониро дӯст медорам ва аз ин баъд низ китобхониро идома мехоҳам дод. агар чароғ бо рӯшноии худ ҷой ва манзили инсонро равшан намояд, китоб равшангари илму адаб, маърифатнокӣ ва роҳи минбаъди зиндагии моро равшан менамояд. озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст кулли ҷомеаи кишварро водор намуд ки беш аз ҳар вақти дигар ба китоб рӯй биёранд ва дар пайравӣ ба анъанаву суннатҳои ниёгон дар муҳити коргоҳу оила ба китобдорӣ низ таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир намоянд. Маҳмадалӣ Сафар, Баҳодур Истам барои барномаи ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. дар ноҳияи Нуробод барои зимистонгузаронӣ захира намудани ангиш ва дигар маводи сӯзишворӣ нақшаи мушаххас таррезӣ шудааст. дар асоси он бо истифода аз маблағҳои ҷудошуда дар назди муассисаҳои тандурустӣ, таълимӣ ва фарҳангӣ ба қадри кофӣ ангиш захира шудааст. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. беморхонаи минтақавӣ дуошонаи ҷамоати деҳоти Сафедчашма аз маркази маъмурии ноҳияи Нуробод дар масофаи 36 километр дур ҷойгир буда барои сикати бистарӣ пешбинӣ шудааст. ин аст ки барои фаъолияти бонизоми кормандони тибби беморхона дар фасли зимистон беш аз 8 тонна ангишт захира шудааст то шабакаи гармдиҳӣ ба таври мӯътадил кор кунад, зеро дар ин деҳоти дурдаст аллакай сардиҳо фаро расидааст.
бунгоҳи тиббии деҳаи Калназар барои 2244 нафар аҳолӣ хизмат мерасонад. дар ин муассисаи тандурустӣ 3 нафар табибон ба аҳолӣ хизмат расонида, барои давраи зимистон 3 тонна ангишт ва дигар намуди сӯзишворӣ захира шудааст, то давраи зимистон бино ба гармӣ таъмин карда шавад. аз бунёди бинои дуошонаи муассисаи таълимии деҳаи Якбара қариб 3 сол сипарӣ мешавад. бо бунёди бинои таълимӣ ва синфхонаҳои замонавӣ барои таъмини гармдиҳӣ дар фасли зимистон мутахассисон шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ насб карданд, то нерӯи барқ сарф гардида буғхона бо ангишт фаъолият намояд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30 ноҳияи Нуробод дорои 10 синфхона буда ба маркази гармидиҳӣ пайваст мебошад ва ин маркази гармидиҳӣ барои давраи зимистон мо аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ 10-11 тонна ангишт ва 7 метри мукааб эзум захира намудем ки ин барои гузарондани давраи зимистон басанда мебошад. бинои муассисаи таълимии деҳаи Улфатобод аз 22 симхона ва кабинетҳои фаннӣ иборат буда, дар ин макони донишомӯзӣ 505 нафар хонанда дар ду баст таҳсил доранд. ин аст ки барои давраи зимистонгузаронӣ 19 тонна ангишт захира карда шудааст, то фаъолияти бонизоми шабакаи гармдиҳӣ пурра таъмин карда шавад. дар бунгоҳи тиббии деҳа бошад 3 нафар табибони оилавӣ ба 2511 нафар аҳолӣ хизмат мерасонанд ки барои давраи зимистон қариб 3 тонна ангишт ва дигар намуди сӯзишворӣ мавҷуд мебошад. аз рӯи маълумоти ситоди зимистонгузаронии ноҳияи Нуробод барои фаъолияти бо низоми 157 адад муассисаҳои таълимиву тандурустӣ ва фарҳанг дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 ба қадри зарурӣ ангишт, ҳезум ва дигар намуди сӯзишворӣ захира шудааст. ангишт асосан тариқи шартнома аз ноҳияи айнӣ оварда мешавад. ин аст ки барои саривақт харидорӣ кардани ангишт маблағҳои зарурӣ ҷудо шудааст, то муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, фарҳанг ва таъшилоту муассисаҳо бо сӯзишворӣ таъмин карда шаванд. дар ноҳия 7 нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва гази моеъ фаъолият дошта, аз ҳисоби захираи онҳо талаботи аҳолӣ ва муассисаҳо дар фасли зимистон бо сӯзишворӣ таъмин карда мешаванд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғ дар самти захираи маводи озуқа таҷриба ва имкониятҳои мавҷуда васеъ истифода мешавад. маҳсулот дар амборҳо, сардхона ва дар ҳар оила захира мегардад. дар самти захира намудани маҳсулот ва нигоҳдории сифати он ба риояи қоидаву усулҳо бояд диққати асосӣ дода шавад. гузориши Равзали Раҳмон ва Идиёси Бобоҷон. захираи маҳсулоти кишоварзӣ, дигар маводи озуқа дар амборҳо, сардхона ва дар хона ҳар оила асоси таъминот дар фасли зимистон, аввали баҳор ва давраҳои минбаъда буда дар захира тарзу усул ва анъана истифода мешавад. маҳсулоти озуқаворӣ дар асоси талаботи бозори истеъмолӣ, таъмини озуқаи ғизонок дар ҳамаи фаслҳои сол ҳамарӯза ва талабот ба озуқаворӣ аввалин дараҷа захира карда мешавад. барои захира кардан дар хоҷигоҳи кишоварзӣ, ҳамчунин дар заминҳои хоҷигиҳои ёрирасони шахсӣ, заминҳои президентӣ, қитъаҳои назиҳавлигии аҳолӣ маҳсулот истеҳсол мегардад ва имрӯз истеҳсоли маҳсулот зиёд аст. дар маҷмӯъ беш аз 20 номгӯи наву намуди маводи озуқаро захира кардан мумкин аст ва зарур аст. ин ғалладонагиҳо гандум, шолӣ, ҷаварӣ, ҷуворимакка, лӯбиёгиҳо, лӯбиё, наск, нахӯд, мош, сабзавоту картошка, меваи тару тоза ва меваи хушконида, хусусан қоқи зардолу, шафтолуи олу, қоқи тут, ангуру мавиз, равғани растанӣ, равғани чорво, хелҳои зиёди консерви, сабзавоту мева ва ғайра мебошанд ки захираи онҳо дар баробари таъминоти бозор хотирҷамъии ҳар оила мебошад. дар ҳар як мавзеъу маҳаллаи шаҳру деҳоти вилояти Суғд дар захира кардану нигаҳдории маводи озуқа тарзу усул, анъанаи хоса мавҷуд аст ва технологияҳои ҳозира ҷорӣ карда мешаванд. дар ҳамаи деҳаҳои ноҳияи Бобоҷон Гафуров ба ин анъанаю талабот риоя карда дар хона маводи озуқа захира менамоянд. барои ҳаҷми калони захира беш аз 20 сардхона ва амборҳои калон низ истифода мешаванд. вобаста ба риояи тарзу усул як қатор намуди маҳсулоти озуқавориро ба муҳлати дароз нигоҳ доштан барои 1-2 сол захира кардан мумкин аст. дар деҳаҳои Хистеварз, Зарзамин, Исфисору Унҷи, Шайхбурҳону Кулангир, Рӯмону Ғозиён, Йова анъанаҳои хосаи нигаҳдории ғалла мавҷуд аст. агар дар ин сандуқҳо мо ғалларо нигоҳ дорем, якчанд солҳо сифати худро гум намекунад, хуб меистад. ҳатто шолиро дар ин гуна сандуқҳо
2-3 سال نگاه داشتن ممکن است. امروز در اویله‌ها برای نگهداری غله ظرف‌های حاضره‌ای از چوب تخته ساخته را استفاده می‌برند و حجم بیشتری غله در انبارها ذخیره کرده می‌شوند. چون انانه برنج و لوبیاگی‌ها بیشتر در خلطه‌های متاگی در ظرف‌ها از مواد طبیعی ذخیره کرده صفت و ترکیب طبیعی و غذانوکی را نگه می‌دارند. برای ذخیره میوه خشک‌کننده قاعده‌های خاصه موجودند. این طرز اصول‌ها را زنان کدبان‌ها با فرزندان با اویله‌های جوان می‌آموزند. برای نگه داشتن آذوقه ما از پدرمان و علل خصوص از مادرمان آموختیم هر یک محصولات را در علیحدگی با چخیلی که لازم باشد ما ذخیره کرده میتوانیم. محصولات برنج و لوبیا را برای صفتش را نغز نگاه داشتن ما با درون آن کم ترکک نمک داخل می نماییم یا اینکه میوه خشک را گیریم در یگان سبد های علیحده یا یگان نمود ظرف داخل می کنیم و در قبط آنها رستنی حلبه را آمیخته می کنیم تا اینکه صفتش را گم نکرده باشد. در دهه اونجی ناحیه باباجان غفوروف با رعایت این اصول و عنعنه‌ها در هر عائله ذخیره مواد آذوقه باعث خاطر جمعی و تامینات هر عائله است. در هر یک برآمدشان پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان بارها تاکید کردند که هر یک عائله باید ذخیره آذوقه‌واری زمستانه را داشته باشد. ما نیز اهل عائله بهادرفا که در جماعت اونجی زندگی کرده ایستادیم هر سال آذوقه‌واری را ذخیره میکنیم. در دهات ناحیه باباجان غفوروف میوه تر و تازه و میوه خشک‌کننده اساساً در سبدها در جای حرارت معتدل داشته نگه داشته می شود و امروز در ظرف‌های شیشگی نگهداری میوه خشک‌کننده معمول گردیده است که از اصول‌های خوش صفت و دراز مهلت نگه داشتن آنها چون قاق زردآلو، قاق سیب و توت دیگر میوه‌جات بوده خصوصاً در زمستان استعمال میوه خشک و نوشابه آنها برای هر نفر خصوصاً برای کودکان محصولات طبیعی غذانوک و ویتامین دار است. حجم بیشتری ذخیره را در هر عائله کنسرو میوه و سبزیجات تشکیل می‌دهد. کنسروها در خانه اساساً در فصل تابستان و اولی تیر ماه تیار کرده می‌شوند. در این دوره میوه و سبزیجات خوب پخته رسیده با کنسرو مطابقند. در هر عائله عموماً در سبد استعمالی سبزیجات و کارتوشکا مواد اساسی آذوقه‌واری به حساب می‌رود. سال جاری در همه شکل‌های خواجگیداری شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت استحصال سبزیجات 21000 تن و کارتوشکا 20000 تن افزایش داده شده است. بر زمینی که دوامی سال بازار داخلی با سبزیجات و کارتوشکا مطابق به طلبات تامین گردید، قسم حاصل در انبارها ذخیره کرده شده است. ذخیره‌های کارتوشکا در شهر و ناحیه‌های استرافشان، اسفره، پنجکند، دیوشتیش، شهرستان و کوهستان مسچو حجم اساسی را تشکیل می‌دهد. برای ذخیره کارتوشکا انبار تخم‌خانه‌ها استفاده و در آنها این محصولات اساسی آذوقه به طور خاص تا حاصل نوی کارتوشکا با صفت نگه داشته می‌شوند. دهقانان، اجاره‌گران انبارهایی که ساختند که گنجایش آن زیاده از 100 تن میباشد. حرارت یخیله به نگاه داریم که محصولات تیار شده با بازارهای جمهوری با صفت اعلی رود. در قسم انبار تخم‌خانه‌ها با بالای کارتوشکا خاشاک علف و رستنی می‌گذارند که این نمود کارتوشکا را خوب نگه می‌دارد. سبزیجات به خصوص پیاز در انبارهای بالا پوشیده خوش صفت ذخیره کرده می‌شوند. در خواجگی‌های دهقانی اصولی در زیر خاک در خندق‌ها ذخیره کردن و نگه داشتن سبزی، ترب و شلغم امکان می‌دهد که این نمود سبزیجات به مهلت درازتر در دوره زمستان پوره و تا اولی بهار به بازار با صفت و تر و تازه پیشنهاد کرده شود. ذخیره محصولات آذوقه‌واری طرز و اصول نگهداری آنها از راه و امکانیت‌های تامینات دائمی و با اعتماد اهالی و هر عائله با مواد آذوقه میباشد. روزعلی رحمان، دلشاد یوسفی، ولایت سوخت برای برنامه اخبار. در ناحیه خاولینگ ولایت خاطلان با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و صاحبکاران محلی در بنیاد راه و کوپرک‌ها و انشاءات حیاتاً مهم تدبیرهای مهم عملی کرده می شود. حکمت الله حسین زاده از جماعت دهات شگناوی ناحیه خاولینگ گزارش می‌دهد. در جماعت دهات شگناوی ناحیه خاولینگ با مقصد جلب نورسان و تعلیم و فراهم ساختن شرایط مساعد مکتب اینترنت شگناو فعالیت می‌کند. بینای مؤسسه مذکور چند سال قبل با تشبث عائله کریمووها بنیاد شده است. مؤسسه مذکور با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و عائله کریمووها بنیاد گردیده است. در اینجا برای خوانندگان تمام شرایط‌ها مهیا گردیده است. صاحبکار محلی اسکندر کریموو تشبث‌های خود را نتیجه‌های دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت به بخش خصوصی ارزیابی نموده اظهار می‌دارد که در آینده نیز اقدام‌های سازنده را ادامه می‌دهد. سهم گذاشتن در آبادانی محل از عملهای نیک انسانی محسوب یافته
бунёди иншооти гуногун боиси мукаммал гаштани инфраструктури деҳот мегардад. ҳикматулло ҳусейнзода аз ҷамоати деҳоти шугнови ноҳияи ховалинг барои барномаи ахбор. тамошобинони азизу арҷуманд, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. танзияту хонобод бошед.